дар доираи маъракаи ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳраки Шуроби шаҳри Исфара бунёди иншоотӣ ба шарафи ин ҷашни миллӣ бунёдшаванда ва дигар корҳои ободонӣ вусъати тоза мегиранд. Бо мақсади бо дастовардҳои арзанда истиқбол намудани ин санаи муҳими таърихӣ мувофиқ ба нақшаи чорабиниҳои ҷашнии ҷамоати шаҳрак сохтмон аз навсозӣ ва таъмиру тармими зиёда 12 адад иншоотҳои муҳими дорои аҳамияти иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангӣ дар назар дошта шуда, аксарияти онҳо то ба имрӯз мавриди истифода қарор гирифтанд. дар шаҳраки ангиштканон айни замон барои тармим ва азнавсозии биноҳои истиқоматӣ, таъмини шароити зарурии зист, бунёди иншооти иҷтимоӣ чораҷӯӣ доранд. боиси қаноатмандист ки дар раванди корҳои созандагию ободкорӣ ва боз ҳам ободу зебогардонидани шаҳраки ангиштканон сокинони шаҳрак бо шукронии фазои осудаву ором, бо дарки баланди масъулиятшиносию меҳанпарастӣ, худшиносию худогоҳӣ, ифтихори ватандорӣ ва меҳнатдӯстӣ саҳми худро мегузоранд. аз ҷумла бо иқдоми соҳибкорони саховатпеша ва дастгирии якдилонаи сокинон, маъракаи мунфаршкунии роҳҳои шаҳрак бо маром идома дошта, то ба имрӯз мунфаршкунии зиёда аз 3 километри роҳҳои дохилӣ анҷом ёфта, таъмири роҳҳои асосии Шуроб Исфара идома дорад. иқдом гирифтем ки роҳҳоро қариб 3 километрашро асфалтпӯш кунем. бо ёрдами соҳибкорон ин корҳо рафта истодааст. хурсандиовар он аст ки то 35-солагии ҷашни ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳраки Шуроб яке аз шаҳракҳои зебо ва мубаддал мегардад. сокинони шаҳраки Шуроб ният доранд ки корҳои ободониро идома дода ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои арзанда истиқбол гиранд. ҳамзамон бо иқдоми соҳибкорони маҳаллӣ, бародарон Азизовҳо, таъмири куллии бинои муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 8 оғоз гардида, аллакай бунёди ҳафзи об ва ошхона, навсозии бомпӯши бино ва мунфаршкунии саҳни мактаб анҷом ёфтааст. собиқ хатмкунандагони мактаб ният доранд ки инчунин дар таъмини мизу курсиҳои замонавӣ, ҷиҳозонидани синфхонаву озмоишгоҳҳои мактаб бо таҷҳизоти муосири таълимӣ, бунёди майдончаи замонавии варзишӣ ва деворбандӣ намудани ҳудуди мактаб низ саҳмгузорӣ намоянд. пеш аз ҳама ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои сиёсати хиратмандона ва маорифпарваронани он кас ташаккур мегӯям. мактаби мо имрӯз ва пешвози 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон обод шуда истодааст. ҳафзи об бо ғунҷоиши 100 метри куби, бинои асосии мактаб, бинои ошхона ва бинои устохона болопӯши замонавӣ карда ба истифода дода шуд. варзишгоҳи футбол, варзишгоҳи волейбол ва варзишгоҳи баскетбол бо таҷҳизотҳои варзишӣ сохта мешавад. ҳамин зайл сокинони шаҳраки Шуроб тасмим гирифтанд ки минбаъд низ дар пайравӣ ба иқдому ташаббусҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ободу зебо намудани диёр талош менамоянд.